ассалому алайкум дӯстон, хуш омадем ба шабакаи мо. Дар навори имрӯза барои шумо тозатарин ва беҳтарин хабарҳоро аз ҷаҳони ММА омода кардем ва боварӣ дорем ки навор ба шумо писанд меояд. Барои пешравии канали мо лайкро зер карда 3-4 калима комментария нависен. мо боша наворро оғоз мекунем. доруҳое ки айни замон шумо дида истодаен доруҳои гиёҳии босифат аз ширкати шифофармо мебошад ки шумо имконият дорем ки ҳамаи ин доруҳоро бо нархи арзон дастрас кунед. доруҳо барои хунукзадагӣ ва қавӣ кардани мардонагӣ, барои фарбе ва харобшавӣ, барои ришу мӯйсарбарорӣ, барои дарди дил, дарди мушакҳо ва ҳамчунин равғани сиёҳдона ки пайғамбар саллаллоҳу алайҳи васаллам гуфта буд ки ба ғайр аз марг ба ҳамаи дигар дардҳо даво мебахшад. худи ҳозир ба номерҳои дар рӯи экран буда занг зада доруҳои даркории худро харидорӣ кунед ва ҳатман аз номи канали паҳлавон гап занед. ҳамин гуна шумо ҳам доруҳои даркории худро ба даст меоред ва ҳам канали моро сахт дастгирӣ мекунед. топови ҷангвари вазни сабуки UFC Дастин Порие дар муҳорибаи Конор Макгрегор ва Майкл Чендлер прогнози худро дод. албатта ки ҳамаи мо дигар ҷавон намешавем ва Макгрегор осеби вазнин ва худбарқароркунии тӯлонӣ дошт. аммо ман фикр мекунам ки агар Конор ба монанди пешина баргарда, пас ӯ Майкл Чендлерро манъ мекунад. агар ки Конор ҳоло ҳам ҳамон ҷангвари пешина бошад, чӣ гуна ки ӯ пеш аз осеб гирифтан буд, пас ман фикр мекунам ки ӯ ин муҳорибаро дар 2 раунд ба анҷом мерасонад. агар ки ягон кас чунин баргашта тавонад, пас ин шахс танҳо Макгрегор аст. агар ки ӯ 100% худро ба ин кор қурбонӣ кунад, пас ҳамаи корҳои ӯ барор мегиранд. барои ҳамин интизор мешавем ва мебинем ки чӣ гап мешавад, гуфтааст Порие. хотиррасон мекунем ки айни замон саҳнаи муҳорибаи Конор Макгрегор ва Майкл Чендлер расман эълон шудагӣ нест, аммо аз рӯи овозаҳо муҳорибаи онҳо бояд ки охирҳои сол баргузор гардад. дӯстон, хабари беҳтарин, хабари деринтизор, хабаре ки бисёри мухлисони тоҷик, махсусан мухлисони Муин Ғафуров интизор буданд. варзигари тоҷик Муин Ғафуров бо рекорди 18-4 бо ташкилоти беҳтарин дар ҷаҳон UFC шартнома баста, акнун ӯ низ ҷангвари UFC шуд. оиди ин чиз чанд дақиқа пеш худи Муин хабар дод. ӯ дар саҳифаи инстаграми худ ана ҳамин аксро гузошта чунин суханҳо навишт: алҳамдулилло, мо бо UFC шартнома бастем. рӯзи 3 июн муҳориба мегузаронам, навиштааст Ғафуров. дӯстон, дар навори гузашта мо оиди гузаштани Муин Ғафуров ба ташкилоти UFC гап зада будем ва имрӯз аллакай ӯ бо UFC шартнома баст. мо Муин Ғафуров, даста ва ҳамаи мухлисони ӯро табрик мекунем. Муин аллакай 3-юм ҷангвар аз Тоҷикистон аст ки бо ташкилоти UFC шартнома бастааст. акнун муҳорибаи ӯро рӯзи 3 июн интизор мешавем. рақиби ӯ кӣ мешавад, ба наздикӣ маълум хоҳад шуд. барои ҳамин дар канали мо ҳатман обуна шавен, то ин ки якум шуда аз ҳама хабарҳои нави ҷаҳони ММА бохабар бошен. ҷангвари бебохти UFC Ҳамзат Чимаев гуфт ки UFC муҳорибаи ӯро зидди Камару Усман рӯзи 21 октябр дар Абудаби ташкил кардан мехоҳанд. UFC ба мо гуфтанд ки мо рӯзи 21 октябр дар Абудаби меҷангем. барои ҳамин мо интизорем. Усман бо ман ҷангидан мехоҳад ва ман охирон рақиби ӯ мешавам. ман бо ин шахс дар Абудаби меҷангум. чеҳраи ӯро шикаста ӯро ба қатл мерасонам ва баъди ин муҳориба онҳо ба ман муҳорибаи унвонӣ медиҳанд. ман гуфтаним ки эй Усман, ман тайёрам. танҳо дар шартнома имзо гузор тамом. биё муҳориба гузаронем ва пул кор кунем. фарқ надорад ки дар кадом вазн 77, 80 ё ин ки 84 килограмм, гуфтааст Чимаев. ва дӯстон, шахсан ман фикр мекунам ки муҳорибаи онҳо бо эҳтимоли калон рӯзи 21 октябр дар Абудаби баргузор мегардад. ба фикри шумо чӣ дӯстон? фикротонро нависен, ҳатман дар канали мо обуна шавен. то боздид, хонободу сарбаланд бошен.